барои пешгирӣ аз паҳн нагаштани бемории сироятии коронавирус ки имрӯзҳо аз ин вабо ҷаҳон ранҷ мекашад, мақомоти милитсия низ бетараф нест. гузориши навбатӣ аз коргузории милитсия дар ин самт омода шудааст. ҳифзи саломатии аҳолӣ самти фаъолиятест ки имрӯзҳо милитсия бо назардошти пайдо шудани бемории сироятии COVID-19 ба он таваҷҷӯҳи бештар медиҳад. Бо дастури роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҷиҳати пешгирӣ аз паҳншавии ин бемории ҳамагир, чорабиниҳои маърифативу санҷишӣ ва огоҳкунанда дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд пурзур карда шудааст. Бо назардошти рафт омади зиёд ва шиддатнокии муносибатҳои ҷамъиятӣ, корҳои назоратӣ дар маркази маъмурии вилоят шаҳри Хуҷанд бештар ба роҳ монда шудааст. фаъолияти якҷояи шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии раёсат ва хадамотҳои бахши хизмати шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд зимни гузарондани санҷиш дар кӯчаю бозор, марказҳои хизматрасонӣ ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ, риоя нагаштани чораҳои беҳдоштии дастурӣ ки соҳаи тандурустӣ тавсия медиҳад, аз қабили бениқоби муҳофизатӣ ба кӯча набаромадан, ҳолатҳои санитарӣ, риояи фосила ва дигар қоидаҳои ҳифзкунанда аз вирус ба назар мерасид. дар ҳудуди бозори панҷшанбе ҳарчанд маъмурияти бозор лавҳаи огоҳкунанда насб намуда бошад ҳам, аз ҷониби баъзе аз фурӯшандаҳои нуқтаи савдо бепарвоҳӣ зоҳир мешавад. масалан, дар ин дукон фурӯшанда ҷои он ки камбудиро ислоҳ намояд, бо гурӯҳи корӣ баҳс менамуд. ё намояндаи ширкати молочная радост дар ҳудуди бозор бениқоб ва лавозимоти санитарӣ маҳсулоти шириро ба нуқтаҳои савдо тақсим мекард. ба ҳамин монанд дар баробари фурӯшандаҳо шаҳрвандон низ ба мушоҳида мерасиданд ки баҳри ҳифзи саломатии худ бепарвоҳӣ зоҳир намуда бениқоб гаштугузор ва қоидаҳои беҳдоштиро риоя намекарданд. қоидаҳои санитарӣ аз ҷониби Ситӯд оид ба пешгирӣ ва мубориза зидди коронавирус пешбинишуда дар бозори Афросиёби шаҳри Хуҷанд хуб ба роҳ монда шуда, дар ҳама даромадгоҳҳои бозор мутасаддиён вобаста шуданд ки баъди санҷиш бо дастгоҳи ҳароратсанҷ иҷозати воридшавӣ медиҳанд. санҷишҳои милитсия дар нуқтаҳои хизматрасонӣ ва ҷойҳои гаштугузори одамон идома дошта, бо аҳолӣ ҷиҳати риояи тавсияи аз ҷониби Ситӯди вилоятӣ оид ба пешгирӣ ва мубориза зидди коронавирус пешбинишуда корҳои фаҳмондадиҳӣ дар се самт тавассути баландгӯякҳои нақлиёти хизматӣ, суҳбати рӯбарӯ бо аҳолӣ ва санҷиши нуқтаҳои савдою хизматрасонӣ гузаронида мешавад.